Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминай, хона дуошонага, 7 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хона без ремонт, коробка аст. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 300,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. Духонага квартира дар новый Мошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 410,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, наздикии бозори Султони Кабир. Духонага квартира дар 1 мошона қарор дорад. 34 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон. Духонага квартира дар 3 мошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. доми беҳтарин. нархаш 275,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар ноҳияи Ёвон. Духонага квартира дар 5 мошона қарор дорад. 69 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. монтаж, стяжка, шкатурка дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонахои Фуруши дар шаҳри Ваҳдат, якхонага квартира дар 1 мошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст.
خونه در نزدیکی مکتب روی کلان در نزدیکیش است. نرخش 230,000 سومون. کسی خریدار این پوشد با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید.